ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, бо умеди хушиҳои рӯзгори шумо ба нашри навини барномаи футболи осиё шурӯъ мекунем. Лигаи олии чемпионати мамлакат бо баргузории бозии охирини даври 13-ум бо ширкати дастаҳои барқчӣ ва ҳосилот ба танаффуси тобистона рафт. дар ин вохӯрӣ ба дастаи ҳосилот муваффақ шуд ки ба ғалаба комёб гардида дар ҷадвали мусобиқот ба зинаи ҳаштум барояд. дар ин бозӣ агар барқчӣ ба комёбӣ мушарраф мегардид, метавонист ба зинаи ҳафтуми ҷадвали мусобиқот роҳ ёбад, аммо чунин имкониятро аз даст дод. дар рафти бозӣ ҳарду даста имкониятҳои голзании зиёде доштанд, аммо ба Сундая Лонжисонг дар дақиқаи 72 мушарраф шуд ки ягона голи вохӯриро ба ҳадаф расонад. сабаби ба таъхир гузоштани ин вохӯрӣ ҷалби бозигарони дастаи барқчӣ ба ҳайати дастаи мунтахаби олимпии Тоҷикистон маънидод мешавад. ба ҳамин тартиб тавре гуфтем дар чемпионати Тоҷикистон танаффуси тобистона фаро расид. дар равзани тобистонаи гузариш дастаҳо бо футболбозони нав ҳайати худро беҳтар мекунанд. мусобиқа аз оғози моҳи август боз аз нав идома хоҳад ёфт. ҷадвали мусобиқа чунин шакл гирифтааст. рӯзи якшанбе дар шаҳри душанбе мусобиқаи интихобии ҷоми осиёи ба футбол байни бонувон дар гурӯҳи H шурӯъ гардид. дар он дастаҳои мунтахаби бонувони Тоҷикистон, Кореяи Шимолӣ, Малайзия ва Фаластин бо ҳам рақобат мекунанд. мусобиқаҳо дар 8 гурӯҳ гузаронида мешаванд. аз ҳар гурӯҳ танҳо як даста ба бозиҳои ниҳоӣ рохат мегирад. ба ғайр аз ин дастаҳои мунтахаби Австралия ба ҳайси мизбон, Ҷопон, Чин ва Кореяи Шимолӣ мустақиман дар бозиҳои ниҳоӣ ширкат менамоянд. дастаи мунтахаби бонувони Тоҷикистон дар вохӯрии аввалаш дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе аз дастаи мунтахаби Кореяи Халқи Демократӣ бо натиҷаи бузурги 10-0 шикаст хӯрд. дар баробари бонувони Кореяи Халқи Демократӣ бозии хуб нишон додани духтарони моро касе интизор набуд, зеро дар ин нишасти хабарӣ Мубин Эргашев, сармураббии дастаи мунтахаби занонаи Тоҷикистон, тақдири ғолиби ин гурӯҳро ки ба қисми ниҳоии ҷоми Осиё меравад пешгӯӣ карда, тими миллии ҷавонони Кореяи Шимолиро ки соли 2024 дар ҷоми ҷаҳон ғалаба карда буданд, беҳамто шуморид. дар натиҷа Кореяи Шимолӣ дар дақиқаи 9-ум ҳисобро бо зарбаи Ким Кёнг Йонг кушоду ин бозигар дар маҷрои вохӯрӣ бо 3 голи дигарро ба самар расонида бо 4 голаш садрнишини нишонзанҳо дар ин гурӯҳ гардид. дар ин бозӣ Ри Хак 2 голро ба номи худ сабт кард. Мёнг Ю Ҷонг, Ҳонг Сон Ок, Ҳанг Ҷин Ҳонг ва Ким Сон Гёнг бо яктӯбӣ номи худро миёни голзанҳо навиштанд. барои бонувони мо дар муқобили ин ҳарифи пурқувват ҳунарнамоӣ кардан хеле душвор омад. ба қавли Эргашев, дар ҳоли ҳозир дар ҳайати тими миллии занонаи Тоҷикистон тағйирот ба амал омадааст ва асоси дастаро бозигарони мунтахаби ҷавонии кишвар ташкил медиҳанд. дар бозии дигари гурӯҳи Тоҷикистон, Малайзия бар Фаластин бо ҳисоби 1-0 зафар ёфт. бозиҳои марҳилаи интихобии ҷоми Осиё 2026 ба ғайр аз Тоҷикистон дар Урдун, Таиланд, Мянмар, Индонезия, Ветнам, Ӯзбекистон ва Камбоҷа гузаронида мешаванд. дастаи мунтахаби бонувони Ӯзбекистон дар гурӯҳи F дар бозии аввалаш бар Шри-Ланка бо нишондоди 10-0 ғалаба ба даст овард. акнун дар даври дуввум имрӯз Тоҷикистон бо Малайзия ва Фаластин бо Кореяи Шимолӣ бо ҳам ворди рақобат мешаванд. аз масофаҳои наздик ё миёна имкони зарба заданро додан лозим нест ба ҳариф, чун мо хеле хуб медонем ки чӣ гуна қувваи зарбаҳои иҷро мекардаи бозигарони Кореяи Шимолӣ қавиву хатарнок аст барои дастаи мо. голи навбатӣ аз сӯи Ри Хак инҷо зада мешавад. бори дигар метавонед бубинед. паси голӣ ба номи бозигари рақами 12 Ҳонг Сонг Ок аст. аммо аслан дар суратҷаласаи ин бозӣ инҷо боз як голи дигарро мо маҷбур мешавем аз сури дарвозаи худ берун барорем. ҳисоб 6-0 шуд. Ким Кён Йонг футболбози рақами 17 гол мезанад. нафаре ки нахустин голи ин бозиро ба ҳадаф расонда буд ва ин дуюмин гол аст барои ӯ дар бозии имрӯза. бубинед, андаке футболбозони мо бо қувваи зиёд
пештар баромаданд, тақрибан то миёнаи майдон рафта буданд ва дар натиҷа як партофти тӯлонӣ ба хатти ҳамла ва бозигари рақами 11 Хан Ҷин Ҳонг баъдан ӯ ба ҷаримагоҳ тӯбро иттисол мекунад. Он 5-6 футболбози мо ки ба якбурагӣ ба қафо бармегаштанд мавқеиятро аз даст доданд. На он қадар партофти хубу дақиқ аз сӯи сайёра дар ҳамон ҳолат дида шуд. хуб, дастаи Кореяи Шимолӣ бо ин иктифо карданӣ нест ва инак ҳисоб 7-0 шуд. Ким Кён Ёнг боз ҳам гол мезанад ва ин сеюмин гол аст барои ӯ дар рафти бозии имрӯза. ирсоли тӯб ба ҷаримагоҳ, чизе ки мо болотар гуфта будем, набояд мо имкон диҳем ба намин гуна партофтҳо, махсусан аз канорҳо, чи партофтҳои баланд бошанд, чи миёна ва чи заминнокӣ, пешроҳи ҳамаи онҳоро гирифтан лозим аст. аммо тавре дида мешавад дар ин замина бозигарони мо дучори мушкилиҳои калон ҳастанд. муқобили чунин ҳариф ба ҳуҷум гузаштан ҳам аслан бениҳоят мушкил аст ва амри муҳол менамояд. ҳоло аз рафти бозие ки мо дар қисми якум дида истодаем, ва шояд баъдан дар қисми дуюм ба бозигарони мо муяссар шавад то сӯи дарвозаи ҳарифам ҳуҷумҳои худро ба роҳ монанд ва ё зарбае иҷро кунанд. аммо дар рафти қисми якумин бозӣ аз ин чиз ҳеҷ дараке нест. вайрон шудани қоидаи бозӣ аз сӯи капитани дастаи мо Сайёра Саидова дида шуд дар баробари бозигари рақами 11 ҳариф Хан Ҷин Ҳонг. ӯ дар ҳамон ҳолат қоидаи бозиро вайрон кард. тавре медонед ба наздикӣ Мубин Эргашев ҳидояти дастаи саразми шаҳри Панҷакентро бар дӯш гирифт ва акнун ба ҳайси мураббӣ бевосита дар ин бошгоҳ дар Лигаи Якум фаъолият дорад. аммо ҳамзамон бо ин кори худро дар дастаи мунтахаби занонаи кишвар давом медиҳад. ҷои ёдоварист ки ба ӯ дар ситоди мураббиён Юсуф Рабиев кӯмак мерасонад ва тавре мебинем бевосита дар паҳлӯи Мубин Эргашев истода ба шогирдони худ маслиҳатҳо дода истодааст ин лаҳзаҳо Юсуф Рабиев. хуб, ҳоло ду тағйирот дар ҳайати дастаи Кореяи Шимолӣ. дӯстони гиромӣ, аз майдон гирифта мешавад рақами 7 Миён Юҷон, ба ҷои ӯ рақами 9 Ким Сон Геонг мебарояд ва ҳамчунин рақами 20 Чаe Ун Ён аз майдон гирифта шуд, ба ҷои ӯ рақами 22 Ким Ҳи Ёнг вориди майдон шуд. Substitutions for TPR Korea. Тағйиротҳо дар ҳайати Корея. Players number 7. Бозигари рақами 7 Ён Ю Ҷон. Number 20. Бозигари рақами 20 Чаe Ун Ён. Replaced by players number 9. Иваз карда шуда бозигари рақами 9 Ким Сон Гён. Number 20. хуб, акнун бозии дӯстони гиромӣ аз сар гирифта шуд. баъд аз он таваққуфе ки ба миён омад, кӯмаки тиббӣ расониданд ба Сайёра Саидова ва ӯ ҳоло берун аз майдон ба ҳар ҳол қарор дорад. мумкин аст баъд аз чанд лаҳза баргашти ӯро бубинем. Additional time 2 minutes. 2 daqiqa ilova qoldi.
ва вақти асосии қисми якум хотима ёфт 2 дақиқа вақт илова мекунад довар. аз камтарин ҳуҷумҳое аз бо иштироки дастаи Кореяи Шимолӣ ки гӯем ягон натиҷае барои онҳо намедиҳад. метавонед бубинед зарба иҷро шуда хело ҳам баланд буд. дифогар Ри Миён Гум дар ҳамон ҳолат зарбаро зад. хело хуб дар маркази майдон тӯбро футболбозони мо соҳиб шуданд. акнун ирсоли тӯб ба наздики ҷаримагӯҳи ҳариф, аммо инҷо фурсате ҳам пайдо намешавад ва дарҳол дарвозабони Кореяи Шимолӣ Юсон Гум беҳтараш ҳамон ҳолатро бартараф кард. дарвозабон дар ин ҳолат пешроҳи зарбаи ҳарифро мегирад ва довар ишора бар он дорад ки зарбаи кунҷӣ аст, ҳарчанд футболбозони мо дар ин бора фикри дигар доранд. медонед воқеан тӯб ба дарвозабони мо расидааст. дар лаҳзаи қаблӣ тӯб баъд аз расиш ба Фараҳнуз Холдор ва аз майдон берун шуд. довар иҷозат медиҳад ки ин ҳуҷум ҳам ба нуқтаи ниҳоӣ расад ва баъд аз он садоҳуштаки худро баланд хоҳад кард. ва дар ҳамин лаҳзаҳо тавре мо мебинем барои нораво бозӣ кардан ба футболбози мо корти зард дода мешавад ба Марҷона Саидова. ӯ бо дасташ ба фикрам ба тӯб расид. биёед бубинем ҳамин ҳолатро. бале аслан ҳеҷ мумкин набуд ки дар ҳамон лаҳза ба ин тартиб бозӣ кунад. бо вуҷуди он ки аз ҷои худ ҷаҳид дида шуд ки ба тӯб расида наметавонад. беҳтараш мегузошт ки тӯб меравад. инҷо акнун ӯ корти зард мегирад. ҳамзамон бо ин пеналти сӯи дарвозаи мо таъин шуда истодааст. хуб дақиқаҳои иловагӣ ба қисми якум кореяҳо хотима ёфтанд. инро мо болотар гуфтем, аммо баъд аз хотимаи дақиқаи дуюм ки ҳуҷуми футболбозони Кореяи Шимолӣ давом дошт, онҳо пеналти кор карданд ва акнун довар иҷозат медиҳад то пеналтиро ба нуқтаи ниҳоӣ бурда расонанд, яъне иҷро кунанд бозигарони Кореяи Шимолӣ ва баъдан садоҳуштаки ниҳоӣ довари бозии имрӯза аз хотимаи қисми якум моро дар ҷараён мегузорад. иҷозат дода шуд. зарбаро мебинем ва бе ягон шонс барои дарвозабон. бозигари рақами 17 боз як голи дигар мезанад Ким Кён Ёнг. бо ҳамин қисми якуми бозӣ дӯстони гиромӣ хотима ёфт. 5 дақиқа ба дарвозаи худ 3 гол сар додем. дар фосилаи дақиқаҳои 23 то 28 ба ҳариф муяссар шуд ки ҳисобро 4-0 кунад. баъдан боз дар дақиқаҳои 36 39 гол сар додем. ҳамчунин дар дақиқаи 41 ва голи охирин дар қисми якум дар дақиқаи 4 илова шуда ба ҳадаф расонида шуд аз пеналти. инҷо акнун наметавонем пешроҳи ҳуҷуми навбатии ҳарифро бигирем. Хан Ҷин Ҳон футболбози рақами 11 гол зада истодааст. барои ин бону низ ин голи аввалин нест дар бозии имрӯза. як бори дигар метавонед бубинед лаҳзае ки чӣ гуна бо таркиббороии бисёр хуби худ ба ҳамла гузаштанд ва ниҳоятан рақобатҳои марҳилаи интихобии ҷоми Осиё 2026 дастаи бонувони мо тақрибан як ҳафта ҷамъовади таълиму тамринӣ гузаронд. инҷо довар боз ҳам ба нуқтаи 11 метра ишора мекунад.
бори дуюм аст ки сӯи дарвозаи мо пеналти таъин карда мешавад. Дар қисми якум албатта хато бисёр дағалона буд аз сӯи Марҷуна Саидова ки бо дасташ бозӣ кард ва инҷо ба Нисо Абдуллоева акнун корти зард нишон дода мешавад аз сӯи довар Раудҳа Қотимӣ Исо Саид Алмансурӣ. Ким Сон Гионг барои иҷрои зарба тайёрӣ мебинад. Зарбаи ӯ ва дар ин ҳолат боз ҳам ягон имконият пайдо намешавад то дарвозабони мо пешроҳи зарбаро бигирад. Дар марҳилаи интихобии ҷоми Осиё 2026 ҷамъ баст кард имрӯз.